Салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Имрӯза навори мо аз торт пухтан сар мешавад. Ба мо лозим аст сливичное масло, разрыхитель, 2 дона тухм, орд, молоко, ванилин, камтар намак. Инҳо барои кремаш: сливка, ванилин, сметана, сахарный пудра. Акнун як идишро мегирем, 2 дона тухм, камтар намак, молоко, скушони молоко меандозем, орд, разрыхитель якҷо мекунем, акнун ордро меандозем, камтар сливичное масло андохтем, ванилин, ҳамашро якҷо кардем, акнун ҳамашро тунук мекунем. То тайёр шудани якум лист дуюмашро омода месозем. Мисли пешна 2 дона тухм, молоко, сливичное масло, ванилин, орд, разрыхитель. Дуюмашро ҳам омода месозем дӯстон. Ана якумаш пухт, беҳад милоим, нағз. дар ин ҷо кремашро омода сохтасиям дӯстон. Сливка, творожный сир андохтам, сметана, сахарный пудра, камтар скушони молоко. ина креми мо ҳам омода шуд. акнун қабат қабат крем мекунам. камтар шоколад андохтам ман дар мобайнаш. ин кремро дар хона доштам, барои рӯяшро оро додан аз ҳамин истифода бурдам. ана торти мо ҳам омода шуд дӯстон. барои оро додан камтар дар болояш шоколад меандозам. раҳмат ки то охири видео бо мо будед дӯстон. боқӣ дар амони Аллоҳ бошед.